салом алейкум дӯстон. Срочно пиластраш фурӯшӣ дӯстон. Дастгирии каналро фаромӯш накунед дӯстон. Биҷиқи лайка бизани, миш қатӣ, шата қатӣ дӯстон нашид, кала қатӣ бизани, ягон бебудӣ мешавад иншоалло. биё маълумоти мошина гӯш мекунем. Мошин дар шаҳри Душанбе буда, сол 18,000, бензин қатӣ, мотори 1 коробка передача механик, расходи бензин 8 литр, кондитсионер ҳама 100% кор менад, дигар камбудӣ надорад. Савдо дар назди мошинсоҳибаш будааст. Нархаш 75,000 сомонӣ. Телефони соҳибаш 908 89 70 00 дӯстон. Агар реклама дошта бошед ба монанди мошин хона, ватсаби мо дар таи экран д 0440 25 90 мебошад. Метавонед дӯстон муроҷиат кунед, мо ҳатман реклама мекунем. Дастгирии каналро фаромӯш накунед, ҳатман обуна шавед. Як ҷавон ташаккур барои диққататон.